Телевизиони таълимии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон: шароити муосиру замонавӣ барои донишҷӯён. Телевизиони таълимие, ки ояндаро месозад. Дар расми ифтитоҳи телевизиони таълимии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Сатториён, вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти Вазорати маориф ва илм, Кумитаи телевизион ва радио, Агентии назорат дар соҳаи маориф ва илм, Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, ректори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ иштирок доштанд. Дар студияи нави телевизиони таълимӣ барои сабти ҳама гуна намоишҳои телевизионӣ, сар карда аз барномаҳои иттилоотӣ то шоу-барномаҳо, имконияти васеъ фароҳам аст. Телевизиони таълимии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар асоси дастуру ҳидоятҳо ва сиёсати маорифпарваронаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд шуда, фаъолияти он пайванди назариву амалии журналистикаи телевизионро устувору қавӣ мегардонад ва чун маркази бузург дар тайёр намудани журналистони касбии телевизион нақши муассир мегузорад. Доштани чунин як студияи муҷаҳҳази телевизионӣ орзуи деринаи устодону донишҷӯёни факултети журналистика буд, ки ҳамакнун дар доираи ҳамкориҳо ва мусоидати роҳбарияти Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гашт. Имрӯз орзуи деринаи устодон ва шогирдони факултети журналистика бо дастгириҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти Кумитаи телевизион ва радио ва талошҳои роҳбарияти Донишгоҳи миллии Тоҷикистон амалӣ карда шуд. Имрӯз дар факултети журналистика студияи телевизиони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, дар заминаи худи ҳамин студияи факултети журналистика телевизиони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон таъсис ёфт. Имрӯз ин студия комилан бо технологияву таҷҳизотҳои навтарини сабту танзим таъмин шудааст. Ман фикр мекунам, ки кушодашавии ин студия барои тарбияи кадрҳои баландихтисоси соҳаи журналистикаи телевизион минбаъд кӯмак мекунад, чун дар ин студия минбаъд мо донишҷӯёнро дар баробари омӯзондани назарияи журналистикаи телевизион амалияи журналистикаи телевизионро низ дар ин студия ба роҳ мемонем. Сабт, танзим, тадвин ва умуман кулли омода кардани барномаҳои телевизион дар ин студия ба роҳ монда мешавад. Ман фикр мекунам, ки минбаъд донишҷӯёни мо маҳорату малакаву умуман гӯем, ки касбияти онҳо сайқал меёбад ва онҳо ҳамчун кадрҳои тайёр ба шабакаҳои телевизионӣ рафта, ба фаъолият мепардозанд. Ҳадаф аз таъсиси телевизиони таълимӣ баланд бардоштани фаъолияти амалии донишҷӯёни ихтисоси рӯзноманигорӣ ва омода намудани журналистон дар соҳаи телевизион мебошад. Дар студияи мазкур дарсҳои амалии кафедраи журналистика ва назарияи тарҷума доир карда мешавад, ки барои малакаи корӣ пайдо намудани донишҷӯён заминаи мусоид фароҳам меорад. Бо мавриди истифода қарор гирифтани телевизиони таълимии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон донишҷӯёну омӯзгорон машғулиятҳои амалиро дар паси дастгоҳҳои навтарини сабту наворбардорӣ ва таҳияву пахши гуфтору барномаҳо баргузор менамоянд. Телевизиони таълимӣ мутобиқ ба талаботи замон бо техникаву таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Дар оянда фаъолияти телевизиони мазкур чун базаи моддиву техникӣ барои тамоми омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳ хизмат менамояд. Изҳори итминон карда шуд, ки телевизиони таълимии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар оянда барои беҳтару хубтар гардонидани сифати таҳсилот мусоидат менамояд. Телевизиони таълимии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ин расонаи иттиҳодиявӣ ё ин ки корпоративӣ мебошад ва дар асоси он дар оянда метавон, ки тавассути як минбаре, ки метавонад ҳаёти донишгоҳро баррасӣ намояд, набзи онро ифода намояд, дар дохили ҷумҳурӣ ва ҳатто берун аз он тамоми дастовардҳо, пешрафтҳои донишгоҳро муаррифӣ кард. Таъсиси ин телевизион як нав мусоидат дар роҳи рушди журналистикаи соҳавӣ низ мебошад, зеро аз рӯи нақшаҳое, ки дар миён ҳаст, мо дар оянда ният дорем, ки дар такя ба тамоми нерӯи зеҳниву ақлоние, ки дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳаст, бо ҷалби мутахассисон, олимон, омӯзгорони варзида дар ҳамаи самтҳои вобаста ба ҳаёти иҷтимоии кишвар, ҳам таърих, ҳам адабиёт, дипломатия, ҳуқуқ, журналистикаи соҳавиро рушд бахшем. Дар идома ба муносибати ифтитоҳи телевизиони таълимии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар шаҳраки донишҷӯён ҷамъомад доир шуд. Дар марҳилаи муосир мардуми шарифи Тоҷикистон бо эҳсоси гарми ватандӯстиву ифтихори волои миллӣ, созандагиву ободкориро мароми асосии худ қарор дода, ҳамаи дастовард ва рушду пешрафтро ба сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат ва пойдории суботи сиёсиву ҷамъиятӣ вобаста медонанд. Бо ин назардошт студияи телевизиони таълимии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон тӯҳфаи арзанда ба истиқболи сазовори ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ, 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон буда, аз сиёсати боровар ва созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад. Дар идома роҳбарияти Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон зимни баромад дар самти пеш бурдани корҳои идеологӣ, таъмини амнияти иттилоотӣ ва беҳтар намудани фаъолияти рӯзноманигорон пешниҳодҳои мушаххас намуданд. Ёдовар мешавем, ки соли 2022 низ Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон студияи таълимии факултети журналистикаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистонро бо таҷҳизоти наву ҳозиразамон таъмин намуд. Ин иқдом заминаи таъсиси радиои Донишгоҳи миллии Тоҷикистонро фароҳам овард. Ҳоло ин радио рӯи мавҷи 90,5 FM тақрибан дар тамоми ҳудуди шаҳри Душанбе пахш мегардад. Агар дар гузашта студияи таълимии мо фақат ба омӯзондани техникаву технологияву ҷараёни кор буд, минбаъд ин студияи мо студияи истеҳсолӣ мешавад. Дар ин ҷо ҳам барномаҳои хабарӣ ва ҳам барномаҳои таҳлиливу барномаҳои шоуҳои хурд мо метавонем, ки дар ин студияи нав таҳия кунем. Тамоми талошҳо баҳри омода намудани рӯзноманигорони варзидаи ватандӯсту худшинос, журналистони соҳавӣ, аз ҷумла журналист ҳуқуқшинос, журналист иқтисодон, журналист сиёсатшинос равона шудаанд. Телевизиони таълимии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар оянда ҷиҳати таъмини телевизионҳои мамлакат бо рӯзноманигорони касбӣ мусоидат намуда, дар ин замина фазои иттилоотии кишвар ҳифзу таҳким хоҳад ёфт.